салому алейкум бародарони азиз. умедворем иншоалло тансиҳат бошен. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. марҳамат дар навори навбатӣ 17 сар барраи ахтабара барои бастан. дар ҳақиқат барои солиманд дарбаяншон ягон барраи хароб нест. якта мехамонӣ шумо тамошо кунед. чақад поча баланд, дуроз. фақат одаме ки меҳнат кунад давомша фоида биминад. моло қарор доранд дар яке аз ҷиҳаҳои наздикии шаҳри Кӯлоб. нархи баро бошад бародаро 2520 сомонӣ. боз муомила дорад. рақам васад 981 4 77. мана марҳамат дар байншон ягонта хеле намехӯрдагӣ саломатшона гарантӣ метем. ягон дона харобам надорад. мана марҳамат тамошо кунед. бародаро касоне ки мехоҳанд мол бифурӯшанд марҳамат ба рақамҳои 981 4 77 занг бизананд. мо реклама ҳам мекунем. иншоалло муомила мекунем. реклама видеоотона дар сайт мегузорем. ва ин молоро бинед набо як борига мегзаронем. дар ҳақиқат молои хубанд. фақат меҳнат карданд. дар кӯдами нархи гуфтем муомила доранд. доставкаам то 100 километра мекунем да ҳамин нарх. миннатдорӣ худмона баён мекунем ба он шахсоне ки дар канал моро дастгирӣ кардестанд ва оянда умед дорем иншоалло мекунанд. худованд ҳар ки ҷойи бошен ҳифзтон кунад.